Ассалому алайкум, бародарҷону, салом ва тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастен, соз ҳастен? Умедвор ҳастам, ҳама каса сиҳату саломатен. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарина барои шуморо омода кардем. Бовар дорум, ҳаматонда маъқул мешавад. Максимально лайку қад дастгирӣ мекунем. Касое ки бори аввал дар канали Автолайф аст, ҳатман обуна шавад, то аз нархи нави мошинҳо дар Тоҷикистон бохабар шавем. Ва ба саҳми ҳамаи шумо мерасонам, ки дар магазини Автолайф аксияи идона сар додагем. Тамоми чехолу поликҳоро бо нархҳои арзон барои клиентҳоро пешкаш кардастем. Доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона бепулай. Дар Ватсап менависонем, каталога равон мекунам. Чехолҳоро зинда мебинем, баъд равоншон мекунем, меравад. Саломат бошен, Худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Марҳамат, хоҳишмандои БМВ, мухлисои БМВ, ина X5 нав, 2017 солай, бародарҷоно. Объёми мотораш сеи, дизелай. Мошинча бекам будиай, корейский вариант. Ина бесключевой доступ, салон шабин, салон шамзури бабай, сиденье ду тараф, лифт. Хоб, охлаждение, массаж, так, автопилот. Ана салонаш, потолок панорама будааст. Агар хафаам тамошош кунем, 390 000 сомон нархш. Парктроникҳои пеш, қафо ҳамаш кор мекунад. Ягай тарафам бигиримш, бинем. 92991 4 0 номерои соҳиби мошин. 390 000 сомонӣ, муомилаи нағз мешавад бо бародарҷонам. Ина як тайга X5 дига, бародарҷоно, солош 2015 солай, вагон, корейский вариант, объём мотор сей, дизел, камерои 360 градуса, парктроникҳои пеш. Так, чор диска, баллон нав. Ана салонаш беҳад хушрӯй бардай, боян шоколадный будааст, ториктаракш. Ина. Хоб, се режим дора: спорт дора, комфорт дора, эко дора, автопилот, сиденье, лифт, охлаждение, обогрев, панорама, фулл комплектация. Ин агар хафаҳо бинед. Хоб, 370 000 сомонӣ аиш, бародарҷоно. Харидори конкрет набошад, муомилаи нағз дора. Номроя кара мемонам, занг бизанед. Кадомеш ки маъқул мешавад, иншоаллоҳ ки муомилаи нағз мекунам. 92991 4 0. Як бор сканка хафоша бинем. Марҳамат, хоҳишмандои К5, инам барои шумо, 2017 сола, объём моторуш ду, корейский вариант. Хоб, моторуш объём дуи севелай, моторои навай ва моторои зуд на, бесключевой. Хоб, салонаш сиденье лифт буда ду тараф. Хоб, старт-стоп. Яъне хафа бинед. Парктроникҳои пеш, қафош кор мекунад. Мошинча вагонай. Хоб, 119. Чандаш гуфти, ака? 155 ҳазор, 92 991 4 0 номерои соҳиби мошин. Марамат, Хундай Аванте, бародарҷоно, солош 2015, объём мотораш 1.6, мошинча вагонай. Касоида ки маъқул мешавад, номеро ака ҳастай, занг мезанед, маълумоти бештар абон мегирен. Харидори конкрет набошед, муомилаи нағз мешавад. 110 ҳазор сомонӣ. Хоб, ина дастони кел, бесключевой, ина салонаш, кожаный салона. Ина як хафо ҳам мегӯм, як хафо ҳам бинениш. Рости гап, чанд бародар гуфтанд, ки ҳами авантиёро бинем. Ин барои шумо парктроникҳои қафо. Хоб, чор баллон, диска нав, наружный, дрон, ягон камбудӣ надорам. Мошинчо як номерш мегир, аз тамошка дорам, тамом, мегардем. 110 ҳазор сомонӣ, 92 991 4 0 номери соҳиби мошин. Ина маълумат, як тайга Соната, бародарҷоно, объём аш ди севелае. Мошинчара бинед, фулл комплектация, панорама. Так, ина салонаш. Хоб, сиденье то лифт, так, охлаждение, обогрев, старт стоп, ина комплектация ш зур. 148-та, 140 чанд, 145-та нархаш. Кадомеш ки маъқул мешавад, бародарҷоно, занг мезанед, якабо маълумоти бештарам мета. Хоб, 92 991 4 0. Хоҳишмандои сечка, марамат кунед, як тайга сечкаи тозаи дигар, 98 сол, объём и 1.8. Хоб, то моҳи сентябра ҳуҷҷатҳош ҳастай. Чорта баллони нав, ина диско хати, ана 1.8, коробка ш механика, газа, бензин. Свеча хайхтон дидестен, задний камера. Салонш ҳамуз як мегирем, салонш ҳам як тамошо кунем. Касои да маъқул мешавад, номрои соҳибаш ҳаст, дар поёни видео мешавад. Мерседес, а? Ҳо. Уна кай чанд таш гуфтесай? Ина салонаш. Салоншам тоза, хушрӯдай. 65 ҳазор сомонаш гуфтестай. Ана, харидори конкрет набоша, иншолло ки бо муомилаи нағз дорад. Агар пешам бинед. Ин тарафам бинед. Хак, сечка як чизе ки соф, нархшам арзонам намешавад, сенаша гум намекунад. Дар любой ҷо бирен, ҳами як нархам. Хак, кадомеш ки арзонтара ки проблема дорад, мисол. Классикаи бародарҷон, дискоша бинед, як тонировка ш мекунӣ, девонаи бад мешавад. Хоб, номеро табгу акамуно лукам доштай. 937 937 06 06 291. 91 91. 2008 сол, объём и ди турбоай. Хоб, коробка ш механикай, чорта баллони нав, ҳуҷҷат, тонировка, утилизация дорад. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Ҳафт скорса будааст, барои электро, немецкий мега, тозай. Так, леки ё мошинои вазвинанд хеле. Пробег иш 223 ҳазора. Ина салонаш. Хоб, ин агар хафоам бинем. Гарини вазвинайда Ауди, багажиш. Климатораш, запаска ш. Чанд та нархаш? 70 000 сомония мега, бо савдо мешава. Ина мошинчара бинем, бародарҷоно. Касои да маъқул мешавад, номрои бародара мемонам, зангиш мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Тонировка ду дари қафо дошта, ина қафо дорад, барои пеш надорад. Ҳеҷ холакҳои тоза, салонаш хеле сияҳ нест, хеле сери, ториктаракай. Яна. Лабои пеш камтар хай кафидагӣ дора. Мошинчаи хе мега бекамудия. Ҳамун номро телефон табгумонам. 900 200 99 69 99. Номрои соҳиби мошини зангш мезанем, барои шуморо бо бештар маълумот метиҳам. 2015 сол, бародарҷоно, Хундай Туксон. Хоб, ан Сантафе буда. 2015 сол Хундай Сантафе, бародарҷон, объём моторуш ди дизелай. Мошинча вагон, навомадагӣ, растамуш кашидагӣ. Хоб, утилизация, налог ҳамаша дора. Чорта баллонам, салонша мегирам, ҳуҷҷат дора, бесключевой доступ. Ина салонош, кожаный салон. Хоб, агар тарафам бинед, рули алькантара задагӣ, старт-стоп, хуб, обогрев сидений, сидений кулифт, автопилот, ҳамаи наврута дорад. Хуб, бесключевой доступ. Агар хафоам бинем, бародарҷоно, ина мотораш хеле будааст, кашиам зуя, расходшам баъд кама. Чанд та нақшака? 165 ҳазор мега, бо савдо мешавад. Номро телефон табга камонам. 717 717 30 30 84 84. 84 84. Аванте ку?